Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу, дӯстон ва ҳамватанони гиромӣ. Пеш аз ҳама Худованди Қодирро, яктои хубу беҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳош, аз он ҷумла барои беҳтарин, болотарин ва хубтарин неъмати Раббулоламин, ин неъмати Қуръон ва имон аст. Аллоҳи Зулҷалола шукронаи хос мегӯм ва иншоаллоҳ умед дорам, ки аз дунё бо Қуръон ва бо имон рафтана насибмон мегардонда бошад. Тақрибан 3 моҳ мешавад, ки инами имрӯз, инами соатҳои шаб ва ҳатто инами лаҳза, 6 августи соли ҳамин равон ё соли ҷориш мегӯянд, 3 моҳ пеш бозам мегӯм, имрӯз 3 моҳ мешавад, сару садои зиёд, доду фиғон, фарёдҳо, хабари нохуш дар шаҳри Кӯлоб рух дод. Садамаи Дулан, номи сархат ё ки забонҳо ҳамин буд. Дар нуки забонҳо Дулан, садамаи мудҳиш, ҳалокати бешумори ҳамватанони мо шумо ё ки шаҳрвандони Тоҷикистон ё сокинони шаҳри Кӯлоб, ки теъдодаш гуфтем то 50-60 нафара фавтидагон мерасиданд, мурдагиёш, захмиёш шояд ки 100 нафар буд, аммо режим и ҳукумати золим, қотил, бераҳм, беинсоф, беимон, бевиҷдон шумораи қурбониёни садамаи шаҳри Кӯлоба ба 13 нафар гуфт ва захмиёша ба 14 нафар, агар хато накунам, ё 12 нафар. Хулоса бисёр кам гуфт. Ҳатто гуфтем, ки Дулан гунаҳгор буд, пештарам гуфтем, бозам такрор мекунем, ҳукумат ҳам гунаҳгор аст. Дуланам гуфтем, ки дар роҳ мея ба тарафи Кӯлоб, роҳҳое ҳаст, ки агарчи мо нишон додем, ки раҳра ё камон роҳш мегӯянд, бояд ки як тарафи роҳ да ягон 50 метр қам ба поша режим алоҳида раҳ барои нами ҳолатҳое, ки як камазай, фурай, дуланай, чизе набоша, мия тормозш намеқапа, шофёраш дасту по хӯрда меша, ҳамун тараф бигира, ки ҳам худаш ҳатто ҷонша дар амон нигоҳ бидора, хичам намембира. Вақте ба болои қум рафт, мошин худаш аз 10 метр зиёд рафта наметавонад дар болои қумзор, ҳам худаш намембира, ҳам дигарҳоро дар хатар ё ки дар қурбонӣ гирифтор намекунад. Режим гӯш намекунад. Ина бозам мегӯм, ки 3 моҳ шидааст, аз раҳ ҳеҷ хабар нест, ки оё ино ягон раҳи дар ҳамин ҳолатҳои фавқулода ё изтирорӣ доранд? Нест ягон хабар. Яъне чӣ мегӯянд, хонда илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъра ё нагирифтестанд. Ва гуфтем, ки ӯ ахирон Дулан набуд, ахирон Дулан набуд, ки ӯ хел ба 60 меяд, дар даруни шаҳр медрояд. Пеш аз ин чандин бор дар дарахт задан, дар балнеса задан, беморхона. Барое ки иҷа ҳукумат гунаҳгор аст, раҳра нигоҳ намекунад, раҳра аз мошинҳо, ҳатто аз мардумам пул мегирад, медонед, на пули роҳ аз мошинҳо бо пули алоҳида мегирад барои роҳшо. Раҳра чораша надиданд. 3 моҳ шид, ё бояд дар зудтарин фурсат, ҳеҷ нест, бозам мегӯям, 50 метр зиёд не, 50 метра меоранд, 20 мошин ё 30 мошин қум мешапанд, тамом. Ҳамин кора ё накарданд. Барои чӣ? Ё бо мехоҳанд ҳам чиза, бо такроран мехоҳанд, бепарвогӣ, бемасъулиятӣ. Ҳатто ҳамун Дулан маълум шид, ки аз худи домоди Раҳмонов будааст, ширкати домоди Раҳмонов. Агар аз бегона мебуд, шумо медонистем, ки соҳиби ширката ҷарима мекарданд, шояд ки ба ҷавобгарӣ мекашиданаш, ки Дулана мошинота тафтиш нокарда, ай назар ногузаронда, чӣ ба сафар ё ба ҳамун мусофира равоншон мекунӣ? Ҳамун аз худшон аст. Барои ҳамин буд, ки фармон дод, ки вазири дохила, вазири тандурустӣ, раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода бидаҳем, бирен дар назди мардуми шаҳри Кӯлоб. Худшам якум бор буд дар 30 солаш. ҳамдардӣ баён кард ба мардуми Кӯлоб. Чӣ маъне дошт? Гунаҳгор буд Раҳмонов, гунаҳгор буд. Зеро бозам мегӯм, ки Доланд ба ширкати домодиш рабт дошт ва ҳамчунин аз ин тарсид, ки шояд мардуми Кӯлоб ба по бихезад. Бисёр тарсид. Аммо бозам мегӯм, ки ман 3 моҳ шидина мебинам, хабарҳоро нигоҳ дорам, мунтазирам, ҳеҷ хабаре нашинавидастам, надидастам, ки барои ӯ раҳи хатарноке, ки аз тарафи Хитой ба Помира, аму Бадахшон меота, ба Шуробод меа, он тараф ба дарини Кӯлоб медрояд, ягон илоҷ, чора баандеша надидем. Нест. Агар мебуд, ино ҳатман ҳайда гирифта, доира зада мекарданаш. Нест, мутаассифона. Мо гуфтем, ки Раҳмонов Кӯлоб мея, ҳатман меяд. Мардуми Кӯлоб, шумоира қарсак назанен, пешвозаш нагирен, рақс бозӣ дар пешаш накунен. И қадр қимати шуморо надонист, шумо бо карденаш. 19 октябр, 2 ҳафта мешавад, ба фикрам, Кӯлоб рафт. Кӯлоб рафт, дар фурудгоҳ зану мард, духтару кӯдак, пиру ҷавон, яъне доира зада: «Хуш омадем, ҷаноби олӣ, мо шуморо мунтазирем». Дар ӯ афтоби гарм рақси бозӣ, як мусибати бисёр калон аст рақси бозиш худаш. Ва гуфтем, ки то як сола бояд Кӯлоб мотам ба худаш эълон мекард. Мотам дар нигоҳи ман чи аст? Яъне аз амин сафарҳои Раҳмонова бо тантана худдорӣ мекарданд ва бояд то қиёмата худдорӣ кунанд. Аз ҷашнҳое, ки ҳукумат онҳоро ҷашнҳои миллӣ мега, фарҳангӣ мега, аҷдодону авлодомон мега, бояд аз инҳо худдорӣ мекарданд мардуми Кӯлоб, дар умум ҳатто мардуми Тоҷикистон. Барои чӣ мотам дар ҳар як минтақаи Кӯлоб ё ки ҳар минтақаи Тоҷикистон меяд, ӯ на вобаста ба як ҳамун минтақа, як район ё як гурӯҳ мардум аст? Вақте бисёриҳо мегӯянд, ку Тоҷикистон мегӯянд, намегӯянд, ку Кӯлоб ё Варзоб ё Ҳисор ё Қубодиён. Тоҷикистон мегӯянд, ҳамаша мега дӯст медорем Тоҷикистон, ватан ма, хурсандира мебаранд. Барои ҳамин ин мотами миллӣ бояд эълон мешид. Гуфта намонем, ки 28-ми ҳамун август, 2 ҳафта ё ки 20 рӯз баъдаш, боз як обхезӣ, сели бисёр даҳшатвор омад, ҷони садҳо ҳайвона гирифт, садҳо, ҳатто ҳазор хонара хароб кард. 23 нафар, агар хато накунам, вафот кард қурбони ин обхезиши дар Ваҳдат, дар Варзоб, ноҳияи Рӯдакӣ, ҳатто Ҳисорда хонаҳо вайрон шуд. Кӣ ба ҷавобгарӣ кашида шид? Мегӯян, аз ҷониби Аллоҳ буд. Хоб, ина тараф шумо бовар кунем, аммо кадоми аз масъулин давид рафт ва кӯмакам кард? Кадомиш рафт? Ӯ фармони Раҳмонов, ӯ дастуру супоришҳош куҷо шид? Бидаванд вазиро бираванд, бидаванд кӯмак бикунанд, ёрӣ бирасонанд. Нашид. Гуфтем дар гузашта, ки танҳо як мошин об бурда, ӯрам бо кадом тоҷири. И бемасъулиятии режим, и бефарҳангию бепарвоии режим сабаб мешавад, ки шояд мардум рӯзе ба майдон бибироянд. Хулоса, дӯстои азиз, Кӯлоба ҳамун 6 август як даҳшат, як ҳодисаи талх фаро гирифт, ки тамоми мардуми Тоҷикистон, бовар дорам, ки хчона ғамшарик гирифтанд. Ҳатто баъзеҳо суруд хонданд, ку наву Афзалшоҳи Питух шеър хонд, суруд хонд. Чандин нафарига марсия меган, охир қасида меган, утари хондан. И гирьяву зораи блогерову и зиқшавии баъзе масъулин, чанд навора дидам, раиси ноҳияи Восе, Дарвоз, дигарро як дақиқаи хомӯшӣ барои қурбониён эълон кардан, аммо ман дақиқаро нигоҳ кардам, аз 30 сония зиёд хомӯш наместанд ё рост наместанд, мешинанд масхарабозо. Яъне ҳамара ин ҳодиса зиқ кард. Ҳама ғамшарик буд, аммо имрӯз фаромӯш шида. Мо фаромӯш намекунем. Мо қурбониёра, бемасъулиятии режима фаромӯш намекунем. Ва гуфтем, ки баъд ин ҳодиса бозам ҳодисаи талх шид дар ҳамон Тоҷикистон, дар паҳлӯи Душанбе. И шеъру суруд набуд, и доду фиғони блогеро набуд, малогеро набуд, и ҳамдардӣ, и фиғону марсияву қасидаҳо набуд. Барои чӣ набуд? И Кӯлоб ай Ваҳдат чӣ фарқ дошт? Дар гузаштам гуфтем, ҳардаш инсонан, ҳардаш мусалмонан, ҳардаш минтақаи Тоҷикистонан, дар дохили Тоҷикистонан. Оно ҳам шаҳрвандии Тоҷикистон дар паспортшон, иношам. Чӣ маъне дорад? Қавмгароӣ, бемасъулиятӣ ё ҷиноятҳои Раҳмонова пӯшондан. Ва гуфтем, ки 4 хона зарар дид дар Кӯлоб, 4 хона зарар дид, қариб 15 мошин ман ҳисоб кардам. Хабари дурӯғ гуфтанд, ки ба 9 сокини шаҳри Кӯлоб, ки мошиношон хароб шид, ранги мошини худшон нав додагиянд. Ин дурӯғ буд. Ман бозам такроран мегӯям, ки дурӯғ буд. Агар як мошини нав медоданд, ин тӯи тамошо доира қатъӣ нишон медоданд. Надоданд. Нест, хабар мебаромад охи. Як нафар не як нафар аз як ҷо мегуфт, ки раҳмат ба ҷаноби олӣ, асосгузори туда суда, ки ман мошинам кӯҳна буд, мошинам фарсуда буд, чаққапақа буд, ина имрӯз мошин нав гирифтам. Ҳазор бор шукрнаи чунин сарвар. Нест. Шумо як нафара 1000 сомон метен, як дафтар дар дасташ метен, дар паҳлӯш ҳамонҷа навиштагия ку варақда мукофот пулӣ, шоҳҷоиза 10 000 сомон, ура сурат мегирен. Як мошин ками кам 5000 доллар ё 50 000 сомоне, шумо ура сурат намегирен, ура нишон наметен? Метен. Надоден, мошин надоден. 20 000 сомон, урам дар рӯи коғаз мо гуфтем. Ба 11, ҳатто 13 нафар буд, дар расона гуфтам, ба 11 нафар фавтидагӣ 20 000 сомон Раҳмонов равон карда, 7000 сомон ба 14 нафари захмӣ. И чӣ мешава? Ҳисоб кардем, 550 сомонӣ, 50 долларӣ. И шармандагиай, и ахмақиай. Ман чандта мисол меорам. Президент маошаш чандай? Биен мисол биёрен, фикр кунед, президент маошаш чандай? Ай 100 000 доллар болоай як моҳаш. Фонди захиравии президент дора, солонаш чандай? 4-5 миллион доллар. Шӯхиай? Шумо чӣ фикр мекунед? Инора тари савол метен? Дар ин борао шумо як бор фикр мекунед, ки аз ҳисоби кӣ, ай куҷо, ай кадом даромад ин сумо ба назди ё меяд? Унаву Раҷабзода Шаҳбоз 10 майи 2019, 4 сол пеш, Раҳмонов чӣ гуфта буд? Як солу 8 моҳ дар гумрук кор кард, дута мошини хориҷӣ, дута хона, чанд сад ҳазор доллар ба хориҷа равон карда, яъне ҷога карда. Ина кӯмак, ина биёрен битем ба мардуми овзада, селзада, замин ҷунбидагиҳо, бехонаҳо, бекоро биёрен битем. Раҷабзодаро зиндон накард, як қалоби тайёр, як дизди тайёр зиндонаш накарданд. Раҳмонов худаш гуфт, ки 15 сол бояд бишинӣ, не ки бача ёшӣ, намехоҳам, ки ту бишинӣ. Бо баръакс бурдан вазифаи дигаш доданд. Унав девона ёе ки қанчиқфел тариш бигум, камтар сахтш бираса, Султонзода, раиси оҷонсии зидди фасод, Султонзода номша намедонам чӣ буд, мега, ки ҳеҷ кас шикоят накардааст, ягон аризаам омадагӣ нест, ки нисбати ин нафар мо делаи ҷиноятӣ бикушоем, ки дар ҳоли худаш иқрор мешавад, ки бале, мошини хориҷӣ дорам, якташ ба номи худам, якташ ба номи худам нест, хона дорам, пулом дар хориҷа мегардонам, яъне ба дуздии худаш эътироф карда. Дигар шумо дар кӣ шикоят кунад? Иззат ҳамона бурден шинонден, дар ҳоле ки гуфтан мо наздикош ё ки ҳамун баъзе ҳамватанҳо, ки мо қарзи ира пардохт мекунем, агар қарзаш сабаб бошад, ки шумо ира ба тақаллуби айбдор мекунед. Не, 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 гуфтен, и ҳатман бояд бишинад. Ина нафари дузд Шаҳбоз Раҷабзода барои чӣ нашишт? Баръакс вазифаи нав гирифт. Чӣ маъне дошт? Одамои худтонай, дуздои худтонай, шумо инора намемонед ки гирго бихӯраншон ё ки дар майдон бимонанд. Фирӯз Холиқназарзода буд ё Холмуродзода. 17 апрели 2017 ҳамватанон медонанд, ба фикр бисёрат, қариб 10 нафари кормандони гумрука дастгир карданд. Аз он ҷумла Фирӯз Холмуродзода, Давлат Хайрзода. И ду нафар бо як ду нафаригашам бо ушам Фирӯз намечизода ига буд, хеле зодазода. 10 нафара ками кам аз хонаи Фирӯз Холмуродзода 6 кило тилло ёфтанд, 1,5 миллион доллар ёфтанд. Чӣ хеле фаҳмидед? Ай хонаи нами Фирӯз Холмуродзода. Бо и бачабозам будай, намедонам, ҳукумат қадар ма бовар намекунам. Кадом кӯдаки 10 солара таҷовуз карда будааст. И хабарои ҳукумате, ман инара қадар ҳукумата бовар карда наметавонам, аммо дуздишта 100% ай. Дузди асосӣ ё фасоди бисёр боло да даст задагиай, 1,5 миллион доллари шӯхиай, 6 кило тилло. Ҳатто гуфта буданд ки ба падонаш пула ҷога карда будастанд, ино пинҳон кардаянд дар таги хонаошон. 15 солаш доданд. Ӯ Давлат Хайрзодаро 9,5 сол доданд. Медонед, Давлат Хайрзода аввалан ба нафақа рафта будааст, дуввуман муовини герчи ки Душанбе буд, дар ҳамон сарҳад кор мекардагиш дар гумрук. Чӣ хеле фаҳмидед? Вақте ки муовин дузд боша, раисаш дузд нест, раисам бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. 9,5 сол доданаш, фирор мекард аз Хуҷанд ба тарафи Қирғизистон, дастгирш кардан аз фурудгоҳ. 9,5 сол доданаш, 29 ноябри 2019, 2 сол баъд авф шид. Охинонда мегӯянд ку авфи пешво, авфи президент, ам хеле да шид озод. Ҳар нафаре ки аз он ҷумла режимда мисол наздик боша ё кормандои ам хеле ҳукумат боша, ами дуздо боша, онҳоро зиндон кардан, бидонед ки 1 сол 2 сол баъд онҳо озод мешаванд. Авф да ғалтид мегӯянд, онҳо зиёд намешинанд. Дузд озод шид. Ҳатто 38 корманди гумрука бозпурсӣ кардан, аз вазифа озод кардан, ки ҳама ино дузд будастанд. И ҳам бозам мегӯям ки вақти Герчи ки Душанбе аз ин мансаб рафт, раиси шаҳр шид, баъди кораш сар шид. И ҳамчун як буз буд даидрон. Ғайр аз ӯ ҳама гунаҳгор, ҳама тими ҳаму буданд кохи. Муовинаш, муовинош, ёрдамчиёш, раиси дастгоҳш ё ки ситодаш ё дигар дафтар соҳаҳое ки ҳамин раис буд, уно зердасти ҳамин буданд. Ҳамаи уно дастгир, боздошт, ҷарима. Герчик тоза рафт бо мансаби нав гирифт. Мисол овардистам. Инай девонаи дига. Ма касали рӯҳӣ будам, мега, кадоми дар номи ман 9,5 миллион доллара гузаронда дар ҳисоби ма. О, молодец. Қосим Роҳбарович. Ай 2006 буд ё ки 96 то 2006 раиси вилояти Суғд буд, бо вазири кишоварзӣ шид, бо раиси кумитаи замин ва меъморӣ шид. Хулосаи 2020 тараф раиси шаҳри Ҳисорай. Инами дузд, инами раҳгумзада, и мега ма касал будам, мега дар ҳолати беҳушӣ як нафар омад аз номи ма суратҳисоб кушод, дар номи ман 9 миллион доллара гузарон, ман имзо кардам. Значит, аиҷа маълум мешавад, и қадари бесавод будай, и қадари ҳисоби и гузориши и ахмақона ҳай. Як созмони шветсиягӣ хабар дода буд ки 2021, 2 сол пеш буд, бале, моҳои феврал буд, ки Қосим Роҳбар дар ҳисоби бонкиш дар Швейтсария 9,5 миллион доллар дорад. И девона ба ҷое ки худша сафед кунад ё ки ягон намуд дигар зинак ша бигира, хомӯшӣ ё ки ҳамон писаи бемағз бигира, бояд худша, баръакс худша шарманда кард. Мега ман хоб будам, бемор будам, як нафаре омад аз номи ман суратҳисоб кушод, 9,5 миллион доллар дар ҳисоби ман гузаронд. Кӣ бовар мекунад шумо ҳамватанон ки як нафар ва ӯ ҳам суми калона бия ба номи худаш наздикош не, ба як бегона бикуна. Ӯ сума ғайр аз и дига ҳеҷ кас гирифта наметавонад. Ина бигзор, ки и дурӯғ ира мо бовар кунем, дурӯғ ира ширин карда бовар кунем, аммо кӣ бовар мекунад ғайр аз худаш? Худаш худша бовар карда наметавонад. Ва ӯ пула ғайр аз и дига ӯ нафар гирифта наметавонад. Ӯ суми кам нест, суми кам нестае, ки ба номи и бикунаш ва иам бо қабулш надошта боша, ки не, ӯ пули ман нест, ба номи ту бидай. Хай, биёраш. Мардуми Ваҳдата, хонаҳое ки дар Ҳисор зарар диданд, Варзобда зарар диданд, ина Кулоба се хонаша ҳукумат зураш намераса. Ваъда доданд, ки то моҳи октябра мо хонаро барқарор мекунем. Инам имрӯз ина 3 моҳ пур шид. Дар ин хунакӣ се хона ки шумо кардесем, бояд чорта мекардем. Шумо тайёр накардем хонаро, дар гардани эмомхатибо заденаш. Ӯ ай ҷо меоранд, 1,5 ҳазор сомон мегиранд, ай мардум биталбанд, бо мардума зора кунанд ё ки ҳукумат ултиматум монад дар мардум, ки агар ҳамин хонаро соз накунед, агар ҳамин фарзанди шумо ё ки аз ҳамин маҳаллаи шумо 10 ҷавон хизмат нарава, масҷида мебандем. Ин содои дига мега, а биё кӯмак кунем ҳукумата, то масҷида набанда. Масҷида бибанда, масҷида бибанда. Вақте ки шумо аз ҳукумат метарсед, ултиматуми ҳукумата шумо таслим мешед, бастани масҷид хубтарай, бастани масҷид хубтара. И бе эҳсосотияй, бе ягон буғзу кинай. Фикри ман ин ҳамие, ки масҷидҳои Тоҷикистон баста бошанд беҳтар ае, ки дар он масҷидҳо гапҳои бемаънӣ, тавсиф, лесидан, ҳамкорӣ бо режим дошта бошад дар зулмаш. Баста будани масҷидҳо барои ман шахсан авлотар. Имомхатибо бояд масҷид соз кунанд. Барои чӣ имомхатибо бояд хона соз кунанд? Барои чӣ? Барое ки дулани ширкати домоди Эмомалӣ Раҳмон задаи хонаро вайрон карда дар гардани имомхатибо ва савдогарони бозорҳои шаҳри Кулоб. Бозоротонро месӯзонанд, медонед амира? Хеле шид ба фикру насӯзондаям бозорҳои Кулоб, Ховалинг, Муминавод, Душанбе, Восе, Фархор, Хуҷанд, Помир, ҳар ҷое набошад, бозорҳоро ҳар сари як муддате режим месӯзонад. Эй мардум, шумо будоед, ҳамин режим бозорҳои шуморо месӯзонад. Бо аз нав мега, унав бозори нав кардестем, унавҷа рафтан дар кор. Бо шумо бовар мекунанд аминода, бо аз шумо пул мегиранд. Ино намехоҳанд зиндагии шумо боло биравад. Ғуломии шумо, фақр, камбағалии шумо барои ино як ифтихорае. Медонед, барои як ифтихорае. Вақте камбағал, бечора, нодор, фақир боша одам, дига ҳарф задан да изо мекаша, ки ма ки, ӯо ки, ман нахохам ба оно сарбасар кунам. Ё ин ки мега, боз гап мезанам, мебаранд, ҷарима мекунам, ман пул надорам. Хулоса, се хонара тақсим кардан дар гардани эмомхатибо, савдогарони шаҳри Кулоб ва ҳамчунин ҳукумат. Хайна, тасаввур кунед, се хонара агар ба таври мисол 60 000 доллар расход шавад, 20-таша ҳукумат метад, 40-таша мардум. Шумо чӣ хел мефаҳмед? Дуздора ман ном гирифтам: Раҳмонов Эмомалӣ Шайтонович, вазири дохила, вазири хориҷа, раиси кумитаи амният, додситони кул, додгоҳи олӣ. Инаи дуздои дигар: Шаҳбоз Раҷабзода, унао Султонзода, раиси гумрук, унао раиси гумрук, номаш чӣ буд, як девонаи га буд. И Султонзода раиси мубориза бар зидди коррупсия, Шаҳбоз Раҷабзода, Фирӯз Холмуродзода, инаи Давлат Хайрзодаро озод кардем, инаи Қосим Роҳбар, ки пули худаш набуда, дар номи и киҷо места муаллақ. Биёрем пулша, хонаҳоро соз кунем, мардума ёрдам битем. Бо фахр кардан, ки кӯмакҳои Эмомалӣ Раҳмон ба мардуми офатзадаи Ҳирот. Ман воқеан дидам ҳамун сурата, инами шумо нишон битам. Ман чӣ фикр дорам, ҳамватанон? Ай нигоҳи ман, ин мошино нимаш холиянд, ба он дарвоза медроянд ку, ё фақат як ҷора сурат гирифтанд, ба дарвозаи дига медроянд мошино, дар Тоҷикистон бо обратно медроянд. Кӯмак вақте ба ҳар кишваре мерава, ба ҳар кишваре мерава, ӯ кишвар қабул кард, ҳатман дар расонаҳош меброяд, ки ҳатто парчамҳо задагиян, коробка дар парчам задагия, номи ҳамон кишварро мегиранд, намояндаи ӯ кишвар таслим мекунад, мета. Ӯ кишваре ки бигӯем мазлума ё ки ҳамон ки қабул мекунад, дар офат, дар бало гирифторе қабул мекунад, Расм гирифта мешавад, намоиш дода мешавад. Ман хабарҳои Афғонистонро пайгирӣ кардам, надидам, наёфтам. Киҷо шид кӯмакҳо? Ин монанди ҳамун 2021 мешавад. 245 мошин ба Хатлон рафт, 45 мошин ба Бадахшон рафт, 135 мошин ба вилояти Суғд рафт. Ҳеҷ масхарабозӣ буд ҳамаш. Аммо гуфтем, ки тоннаш як буд, қариб 9 тонн будан ҳамаш, пулошонам қариб як. Мошино фарқ мекунанд, теъдоди мошино зиёд, тонҳош ва пулҳош як. Чӣ маъне дошт? Мардума дурӯғ гуфтан, мошинои холӣ равон кардан, то дунёро фиреб кунанд. Ва Раҳмонов аз куҷо меёрад? Бозам мегӯм, кӯмак карда наметавонад. Мардума таъна зад, ки кӯмакҳои башардӯстонаи Эмомалӣ Раҳмон дар баъзе мошино, ҳадяҳои Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Хатлон, ба шаҳри Кӯлоб аз он ҷумла. Мардума бисёр як вазъияте қарор додагие, ки як мусибат да қарор доранд. Ин масъулияти худ чай. Мардума таъна задестае, ки миннат қарор додестае, ки ҳадяҳои ма барои шумо. Масъулиятш куҷо дай? Мебинем мо, ин масъулиятиш дигар чизай. И рафтаи вазифаи раиси ҷамоата, вазифаи раиси ноҳия иҷро дора. Гиргирди дарахтҳо гаштесае, ки кадомаша об додан дар кор, кадомаша хок гирдиша пӯшондан дар кор, кадомаш савзай, кадомаш қоқ шидай, ё ки вазифаи деҳқонора дора, назорат мекунад. И раис як колхозай, воқеан раис колхоз буд, ҳамон хел мемона. Охи, тракторчи, булдозерист и бояд ки дар як колхоз раис боша, на ки як раис ҷумҳур. Ида намезеба. И ҳамун ҳушаш, ҳавасаш, ҳамун фикри ақлаш фақат дар ҳамун корҳои колхозай. Дам як сол ду боре ки як вақта мекошанд ё ки мекоранд, мегӯянд ку деҳқоно, гандума ё ки дигар чизое ки дар замин, ҳамон вақт сафар дора. Як вақт дигар ки мегиранд ҳосилшона, як вақт дигар, ӯ вақта сафар дора. И колхозчи, тракторист, булдозерист дар ду вақт и сафароша аҳамият додем. Дар ҳамин тӯли сол Тоҷикистонда бо ира сафари корӣ мегӯянд. Охура бояд як раиси ноҳия бирава, нигоҳ куна, ҳатто зиёди зиёд раиси вазири кишоварзӣ бирава, нигоҳ куна, бияд, дар ин ҳисобот бита, тамом. Ин кори шайтон неста. Бирава, ай деҳқоно ҳисобот бигира, аз деҳқоно савол бита, ки гандуми шумо чанд қадар шиди имсол, замини шумо кадомай. Хулоса, мо ҳодисаи Кӯлобда суҳбат дорем, ҳодисаи талх. Ҳамватанони Тоҷикистон ҳама бояд бидонанд, ки и шайтон, и ватанфурӯш, и хоин, и бадбахти касофат масъулиятгирезай. Чанд блогери мошенника роҳӣ кард, ки бирен, шумо кӯмак кунед, аммо дар ҳодисаи Ваҳдат надидем ҳам хеле кӯмакгар, ҳам хел дилсӯз, ғамхор, марсияхон, сурудхон, раққосара надидем. Чӣ маймунбозӣ буд? Мардуми Кӯлоба и Раҳмонов як камтар сахт шояд мегум, дар гарав ё дар ҳамун ғуломӣ қарор додагие, ки танҳо ба шиораш, ба рақси бозиш, ба ҳарфҳои пучи ширинаш мехоҳад онҳоро дилбардорӣ кунад, ки шумо зур бидем, аз аввале ки ман дар сари қудрат омам, шумо маро овардем. Аммо ин хеле нест. Ин шайтон аст, ин фиребгар аст, ин маккор аст. Инро бояд бовар накунед. Ҳодисаи Дулана мо фаромӯш накардем. Мо таъқиб дорем, назорат дорем, ки куҷо шид. Раҳра шумо ислоҳ кунед, ки дигар мошин наям хел қурбонӣ нашава, зарар натаба сокинони шаҳри Кӯлоб накардем, хонаҳо соз нашид, мардума кӯмак накардем. Аз ин дигар азоби сахт че ба сокинони шаҳри Кӯлоб? Бояд шумо мардуми Кӯлоб мегуфтем, ки мо вақте ки ба Кӯлоб рафт, мегуфтем, ки ин ҳодисара чӣ ба зери назорати худат нагирифтестай? Моро ваъдаҳои тиллоӣ додан, иҷро нашид ҳеҷ комаш. Ё ки мегуфтем, мо омадани тира хуш надорем, наё ба Кӯлоб, мо безорем айта. Бояд мегуфтем, нома менавиштем, накардем. Мутаассифона, Айби худтоне. Ман як ҷумла мехоҳам суханро ба охир расонам. Кадом бузурге гуфта будааст, ки аз мост, ки бар мост. Яъне ҳар бадӣ мия, ҳар сахтӣ мия, унам сабабаш худи моем ва бояд и бадира, и сахтиёро, мушкилота бо худмо бояд бартараф кунем ва урам якҷоя мешем ва и шайтона нобуд мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.